ба сухани ман гӯш андозед. эй мардуми мусалмон, имрӯз даъво мекунед ки ман мусалмон ҳастам, пайрави яҳуду насоро шудагӣ ҳастен. мегӯянд ки алҳамдулиллаҳ ман мусалмон ҳастам, вале амали шумо амали шайтонро далолат мекунад. вақте ки шумо дар сайдои маҷозӣ иффати занони покро пас мезанед, худро дар намоиш гузоштаед, чӣ занак духтаро бошад, чӣ духтарои ёш бошанд. бар шумо имрӯз ягон касе фишор оварда натонад. аллоҳ фарду рӯзи қиёмат иншааллоҳ ки он рӯз рӯзи ҳисобу китоб аст. дар он рӯз шумо дар ҳар як амали кардагии худтон ҷавоб хоҳед дод. имрӯз шумо иффати занони покро пас мезанед, ё ин ки бачаҳое ҳастанд ки бадбахт разил ҳастанд, худро мисли яҳуду насоро кардагӣ ҳастанд. амалшон амали шаётин аст. дар онҳо гуфта шавад ки шумо имон биёваред, онҳо мегӯянд мо имон овардагӣ ҳастем, мо ба аллоҳ ва рӯзи қиёмат имон дорем. эй бародарон ва хоҳарони мусалмон, шумо худро дар сайдои маҷозӣ фисқ, фасод, ин чизҳоро распастанад мекунед. аз аллоҳ битарсен ки фарду рӯзи қиёмат аллоҳ ҳақ субҳану таоло ба ҳар як кори кардагиатон ҷавоб хоҳед дод дар назди аллоҳ. шумо имрӯз мегӯед ман мусалмон ҳастам, аммо исбот карда наметавонед. шумо худтон медонед ки ин кори шумо ҳаром аст, аммо дар ҳамин кор даст мезанед. чаро шумо иффати занони покро пас мезанед? чаро шумо иффати мусалмононро пас мезанед? пас худро мусалмон нагирен, бигӯен ки ман мусалмон нестам. вақте ки шумо мусалмон чӣ вазифаҳо дорад? мусалмон кист? мусалмон чист? аллоҳро дар амрҳои зерин ягона бишносад, дар зот, дар маъбудият, дар тоат. кист ки аз баракоти осмон шуморо ризқу рӯзӣ медиҳад? аллоҳ албатта. шумо имрӯз аллоҳро фаромӯш кардаед, паёмбари аллоҳро фаромӯш кардаед. ин рӯз худро дар сайдои маҷозӣ сари луч, куни луч буромада дар сайдои маҷозӣ чӣ кор мекунед? иффати занони покро пас мезанед. иффати занони покро пас мезанед, иффати мусалмонони ки дар ҳақиқатан онҳо аллоҳ ва паёмбарро дӯст медоранд, иффати онҳоро пас мезанед. аз аллоҳ битарсен. бозам мегӯям, аз аллоҳ битарсен. субҳаналлоҳ.